салом бинандагони хабар диҷи бемористон бо 1000 тахти хоб ки ҳукумати чин барои муқобила бо вируси корона дар шаҳри вуҳан зарфи тақрибан 10 рӯз бунёд кард, фаъолияти худро оғоз мекунад. ҳамзамон бо омода шудани ин бемористон мақомҳои чинӣ эълон карданд ки шумораи ҷонбохтагон бар асри ин вирус дар он кишвар ба 370 тан расидааст. ин рақам бештар аз шумораи қурбониёни вируси сарс дар чин дар солҳои 2002-2003 мебошад. расонаҳои давлатии чин мегӯянд бунёди бемористони нав дар шаҳри вуҳан дар рӯзи 24 январ оғоз шуда ва қарор аст имрӯз душанбеи 3 феврал оғоз ба пазириши беморон кунад. марҳилаи аввали бунёди бемористони нав замоне оғоз шуд ки дигар каму беш мушаххас шуда буд чин ва дигар кишварҳои ҷаҳон бо вазъияти фавқулода рӯбарӯ шуданд. танҳо чанд рӯз баъд рӯзи панҷшанбеи 3 январ созмони ҷаҳонии тандурустӣ ҳолати фавқулодаи байналмилалӣ эълон кард. бемористони нав дар вуҳан дар 25 000 метри мураббаъ бо 1000 тахти хоб сохта шуда ва масъулияти он низ бо бахши тиббии артишии чин вогузор шудааст. дар ин бемористон дар дараҷаи аввал касоне бистарӣ хоҳанд шуд ки вируси корона дар онҳо муайян шудааст. хабаргузориҳо ва расонаҳои давлатии чин гуфтанд бемористони дигаре низ дар минтақа дар ҳоли бунёд кардан аст ки ба ки гуфтаи онҳо то рӯзи чоршанбе омодаи баҳрабардорӣ мешавад. дар ҳамин ҳол шумораи қурбониён ва гирифторон ба вируси нав дар чин ҳамчунон рӯ ба афзоиш аст. дар ҳоли ҳозир беш аз 17 000 нафар ба ин вирус мутаббало шуданд. шумораи ҷонбохтагон ба 370 нафар расидааст. мақомоти тоҷикистон ҳам мегӯянд назорат дар марз бо чинро шиддат бахшиданд ва афроде ки аз чин вориди кишвар мешаванд таҳти муоини қарор мегиранд. мақомоти вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон низ аз сокинон хостанд ки дар авҷи паҳн шудани вируси хатарноки нав дар чин аз сафар ба он кишвар худдорӣ кунанд. аз тоҷикистон асосан тоҷирон барои харид ва овардани мол ба чин мераванд. аз ин пеш вазири маориф ва илми тоҷикистон муҳаммадҷон юсупов хабар дод ки дар вуҳан маркази кашфи вируси нав ҳоли ҳозир 43 донишҷӯи тоҷик мондаанд. 18 нафари дигар чанде беш барои таътил ба кишвар омадаанд. мақоми тоҷик мегӯянд дар байни шаҳрвандони тоҷикистон ҳодисаи мубтало шудан ба вируси корона сабт нашудааст. чин ҳамсояи ҳаммарз ва яке аз манбаъҳои воридоти маҳсулоти сохтмонӣ, хӯрок ва ашёи дигар ба тоҷикистон аст. ва дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред? ин вирус дер кашоф намекунад ва мо ҳама кӯшиш карда истодан дар чин ки ин пеши вирусро гиранд ва мо умедворем ки вирус ба қатл мерасонанд ва дигар боз намешавад. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.